салом бинандагони гиромӣ. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз бархурди маргбори мошини Hyundai Sonata бо автобус дар шаҳри Душанбе хабар дод. Тибқи иттилои васоити ахбори омма, бархурд рӯзи 1 ноябри соли 2020 тахминан соатҳои 6:30 дақиқа рух додааст. Сокини 24-солаи пойтахт, ронандаи Hyundai Sonata Раҳимов Абдураҳим Сафарович ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Айнӣ аз тарафи кӯчаи Зебунисо бо сабабҳои номаълум ба қисмати қафои автобуси тамғаи Акия бархӯрдааст. гуфта мешавад, ки автобус таҳти идораи ронанда Шамсов Собир, соли таваллудаш 1963, сокини шаҳри Душанбе будааст. манбаъ афзуд, ки дар пайи бархурд ронандаи автомашинаи тамғаи Hyundai Sonata Раҳимов Абдураҳим ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, ҳангоми ба беморхона дастрас намудан ба ҳалокат расидааст. васоити ахбори омма таъкид кард, ки сабаби бархурд феълан маълум нест ва таҳқиқи ин ҳодиса идома дорад. шоҳидони ҳодиса мегӯянд, ҷавони фавтида ҳамагӣ 3 рӯз пеш ин мошинро кироя гирифта буд. худованд раҳматаш кунад. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ саросема нашавед. эҳтиёткорона ҳаракат намоед.